дар назди раёсати маорифи вилояти Хатлон онҳое ки ба савдои кӯчакӣ машғуланд партовҳояшонро дар роҳраву ҷӯйбор мепартофтанд, аммо масъулинро аз ин парвое набудааст. чаро? навор ва аксҳои хабарнигори прессатиҷӣ аз ҷои ҳодиса бозгӯи вазъи феълӣ дар маркази шаҳри Бохтар аст. танҳо дар шафати ҳамин роҳи мошингард бо вуҷуди дар чунин ҳолат буданаш чанде аз ташкилоту муассисаи шаҳриву вилоятӣ ҷойгир буда, дар ин роҳ рафту омади одамон ҳам кам нест. аз корхонаи давлатии фаръии хоҷагии коммуналии шаҳри Бохтар ба прессатиҷӣ гуфтанд ки яке аз сабабҳои асосии ҷамъшавии партов ва ба роҳ рехтани обу партов ин савдои кӯчакӣ аст. онҳое ки дар назди раёсати маорифи вилояти Хатлон дар роҳрав ба фурӯши маҳсулоти гуногун машғуланд, барои кашонидани партовҳояшон бо корхонаи мо шартнома надоранд. ҳамаи партовҳояшон дар дохили ҷӯйҳои обгузар партофта мешавад. дар натиҷа қубурҳои обпартов маҳкам шуда вазъ ба ҳамин ҳол омада мерасад. даҳҳо маротиба мо рафта ҷӯйбори обгузарро тоза кардем, мутаассифона боз ба ҳолати пештара оварда мерасонанд, гуфтанд аз корхонаи коммуналӣ. масъулини корхонаи давлатии фаръии обу канализатсияи шаҳри Бохтар мегӯянд, тоза кардани ҷӯйҳои обгузар ба зиммаи мо нест, вале ҳамчун корхонаи шаҳрӣ борҳо барои бартараф кардани мушкилӣ иқдом кардаем. масъулияти тозагии ҷӯй ва ба тартиб овардани кӯчаи мавриди назар вазифаи асосии корхонаи коммуналӣ аст. шамсулло файзуллозода, мутахассиси пешбари шуъбаи рушди иқтисод ва савдои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар дар як суҳбати телефонӣ бо прессатиҷӣ гуфт: дар ин масъала ба мақомотҳои қудратӣ муроҷиат кунед. борҳо барои барҳам задани савдои кӯчагӣ рейдҳои муштарак гузаронидаем, ҷарима ҳам кардаем. ҳудо моҳи шарифи рамазон аст. баъди ид ҳатман боз рейдҳо гузаронида шуда мушкилиҳо бартараф мешаванд, афзуд вай. бо вуҷуди маркази маъмурии вилояти Хатлон будани шаҳри Бохтар, мутаассифона ҳанӯз иддаи аз сокинон фарҳанги шаҳрнишиниро ба пуррагӣ риоя намекунанд. дар таъмини тозагии шаҳри Бохтар дар баробари корхонаҳои дахлдор сокинон ва меҳмонон низ бояд масъулият дошта бошанд.